Салом алейкум, бародаро, лайкора бизанед, тоҷик боши, лайк бизан. Видеои нав нав кистам, шумо дамия, бачо, любой модел телефон ҳаста. Телефони на арзон гуфта будан, на 400 сомона, Redmi Note 4, 400 сомон на арзон гуфта будан, арзон уз камера мекунам. Redmi Note 4 на нархи 400 сомон. На Samsung Galaxy A30, нархиш 1000 сомона, коробкаш қатия. На GD, барои таксио бисёр 33 ҳам хеле мегиранд, на GD нархиш 530 сомон. Ба 16 гаш ай зуруш кнопка дора, бачо, GD 18. Байнаи Samsung Galaxy A7 дорем, отпечаток айбара 64 га, нархиш 1000 сомон, 64 га арзон гуфтесем. Шумо биёем болои сумтен, алиш болои сум хеле ҳам мешава. Вилоят Хатлон доставка бесплатная. Территория шаҳри Бохтар боши, қарзам кредит ҳам метем, бачо. Фақат арзонако гуфта будам мада. Наиш Samsung Galaxy A6 Plus, нархиш 950 сомон, бо арзон мешава, бачо. Наиш Samsung Galaxy GD Core, нархиш 400 сомон, састаниш тоза кайсоза, 400 сомон GD Core. Наиш Samsung Galaxy A3, отпечаток экран да A3, нархиш 1000 сомон. Наиш Samsung Galaxy S21 Plus дорем. Нархиш 1500 сомон, дим сорта, сортой зур шуд. Дим сорта оригиналш дорем, на оригиналш 8500 сомон, 8000 сомон. Ина, бачо, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед. Ина iPhone X дубликата, нархиш 600 сомон. Бо ҳамин оригиналш дорем, ина оригиналш дорем, оригиналш 10800 сомон. Ина, бача, тоҷик боши, лайк бизан, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия вилояти Хатлон доставка бесплатна. Шумо телефон биёрем, болои сумтен али шам мекунем метум, бачаҳо, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед. Ҳозир охири бозора ҷамъ мекунем, медем. Пага биё инҷа, бозора ҷа ҳама модел телефон ҳаста, бачаҳо, любой модел телефон ҳам меёбем. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем метум. Номерои мо 907 89 18 18, занг мезанед. 907 89 18 18.